муҳаммад иқбол аз бузургтарин симоҳои тамаддуни ҷаҳонӣ буда бо ғояҳои пешқадаму андешаҳои бикри худ дар симои илму адаб ва фарҳанги башарият мавқеи хосаеро дорост. 9 сентябри соли 1877 мутобиқ ба 3 зилқаъдаи 1294 ҳиҷрӣ дар шаҳри сиёлкути музофоти панҷоб по ба арсаи вуҷуд гузоштааст. гузаштагони шоир асосан аз бараҳмандҳои кашмири ҳиндустон буда бо амри тақдир ба сиёлкути панҷоб омада исломро қабул карданд. дар бораи бараҳмандзода будани худ иқбол ишораҳои ҷолиб кардааст. маро бингар ки дар ҳиндустон дигар намебинӣ, бараҳмандзодаи рамзошнои руму табриз аст. падари иқбол бо вуҷуди ба корҳои савдою тиҷорат шуғул доштанаш мухлиси эҷоди шоирони мутасаввиф саноию шайх атор ва дигарон буд. инчунин ба омӯзиши қуръону тафсири он, ҳадис ва фиқу дигар илмҳои динӣ завқи беандозае доштааст. ин буд ки иқболро низ ба омӯзиши қуръону дигар илмҳои динӣ ташвиқу тарғиб менамуд. муҳаммад иқбол дар синни 7-солагӣ қуръонро ҳифз намуда минбаъд таҳсилро дар мактаби ибтидоӣ ва мадрасаи сиёлкут давом медиҳад. муҳаммад баъд аз хатми мадраса ба коллеҷи техникии сиёлкут дохил шуда онро бо баҳои аъло хатм мекунад. ҳангоми таҳсил ӯ бо олимону адибон ва донишмандони замонаш шиносоӣ пайдо намуда бо онҳо дар иртибот будааст. хеле ки муҳаққиқони осори шоир ҳадс мезананд шеърҳои ба забони урду иншо намудаи ӯро яке аз донишмандони замон маликушуъаро доғи деҳлавӣ таҳрир ва ислоҳ намуда маслиҳатҳо медодааст. шиносоии иқбол бо профессори донишкадаи олии давлатии Лоҳур Томас Арнолд, шарқшиноси маъруфи инглис, махсус таъкид намудан ба маврид аст, зеро бо тарғибу ташвиқ ва роҳбарии бевоситаи ӯ иқбол ба омӯзиши адабиёт ва фалсафаи ғарбу шарқ ҷиддан машғул мешавад. ин буд ки ӯ соли 1899 донишкадаи олии Лоҳурро бо медали тилло ба итмом расонида унвони магистри фалсафаро соҳиб шуд ва чанд муддат дар коллеҷи шарқшиносии Лоҳур аз фалсафа ва иқтисодиёт дарс гуфта дар як вақт рисолаи илмии худ илмул иқтисод соли 1903ро ба таб расонидааст. иқбол ҳангоми дар донишкадаи олии Лоҳур кор карданаш ба таҳқиқи қиёсии фалсафаи шарқу ғарб машғул шуда барои такмили донишу ҷамъоварии мавод 2 сентябри соли 1905 ба аврупо сафар мекунад. ӯ дар Англия таваққуф намуда дар дорулфунунҳои Лондон ва Кембриҷ ба омӯзиши фалсафаю адабиёт машғул шуд. соли 1908 ба Олмон омада ба донишкадаҳои Мюнхен ва Ҳейделберг шинос мешавад. иқбол баъд аз 3 соли дар Аврупо ба таҳсилу тадқиқ машғул шудан ва аз университети Мюнхен дипломи доктори илми фалсафа ва аз университети Лондон дипломи ҳуқуқшиносӣ гирифтан моҳи июни соли 1908 ба Лоҳур баргашт. иқбол тавассути девонҳои Паёми Машриқ ва Забури Аҷам на танҳо дар Ҳиндустон балки дар Эрону Туркия ва Осиёи Миёнаю Афғонистон низ маҳбубияту мақбули ҳаводорони назм гардид. дар байни солҳои 1932-1935 иқбол ба якчанд мамолики дигар монанди Париж, Испания, Афғонистон сафар намуда оид ба вазъи мусалмонҳои Ҳиндустон ва вазъи сиёсию иҷтимоии он бо маърузаҳои пурмуҳтавояш баромадҳо намуд. соли 1934 иқбол чун яке аз арбобони сиёсиву фарҳангии Ҳиндустон барои иштирок дар ҷашни ҳазораи Абулқосим Фирдавсӣ ва барои аз забону адабиёти араб дарс гуфтан ба донишгоҳи Оксфорди Англия даъватнома гирифт, вале аз сабаби бад шудани вазъи саломатиаш аз чунин сафарҳо худдорӣ намуд. ин шоири фарзона, ватанпарвару мубориз ва инсони комил 21 апрели соли 1938 дар Лоҳур аз олам даргузашт. чале ки менависанд ӯ ним соат қабл аз маргаш чунин мисраҳоро ба забон овардааст. суруди рафта бозояд киноят, насиме аз ҳиҷоз ояд киноят, саромад рӯзгори ин фақире дигар донои роз ояд киноят. бояд гуфт ки дар дафни иқбол зиёда аз 70,000 нафар табақаҳои гуногуни аҳолӣ иштирок намуданд. марги ӯ барои тамоми халқи Ҳиндустон талафоти бузурге буд. мероси адабии Муҳаммад Иқбол.
اسرار خودی، رموز بخودی، پیام مشرق، بانگ درا، زبور عجم، جاویدنامه، مسافر، بال جبرائیل، ضرب کلیم. پس چی باید کرد ای اقوام شرق و ارمغان حجاز؟ نگفته نماند که از ایجادیات محمد اقبال تا به امروز ده‌ها اثرهای گران ارزش باقی مانده است.